ҷазакаллоҳу хайран, доктор Зокир. ман мехостам баргардам ба суҳбати мо оиди ҷанбаҳои физиологӣ ва равонии рӯза ва чӣ мегӯяд дар бораи фоидаҳои рӯза аз нигоҳи ҷанбаҳои тиббӣ. аз нуқтаи назари тиб, мисоли хусусиятҳои фоидаовари рӯзаро барои организм ҳисоб кардан ғайриимкон аст. ман ба шумо якчанд чунин мисолҳоро меорам. рӯза суръати тапиши дилро дуруст ва ҷобаҷо мекунад ва барои дил оромие мебахшад. фишорро дар рагҳо ва ё артерияи коронарӣ коҳиш медиҳад ва пеши роҳи ҷамъшавии равғани фарбеҳкунандаро мегирад. сатҳи холестерин ва кислотаҳоро паст мекунад. фишорро дар ҷигар низ коҳиш медиҳад. рӯза ба коҳиш додани тарашшуҳ, яъне секретсияи ғадудҳои ҳозима мусоидат мекунад, ки дар акси ҳол одатан ба захми меъда оварда мерасонанд. имконияти пайдоиши бемории мезроҳсанд кам мешавад аз одамоне ки рӯза мегиранд. рӯза барои новобаста аз инсулини диабети қанд кӯмак мекунад. рӯза барои кам кардани вазни изофагӣ кӯмак мекунад. дар умум, рӯза ба фаъолияти тамоми системаи ҳозима ва инчунин ба системаи марказии асаб таъсири манфиатовар мерасонад. рӯза ба тоза кардани бадан аз токсинҳо мусоидат мекунад. рӯза системаи иммунии организмро баланд мебардорад. рӯза имконияти баръакси раванди пиршавиро медиҳад. он давомнокии умри организмро зиёд мекунад ва ӯ боз ҳам зиёдтар хидмат мекунад. рӯза барои барқароршавии ҳуҷайраҳои Т мусоидат мекунад, ки қодир ба нобуд кардани антигенҳои бегона мебошанд. ва рӯза дар умум тамоми организмро ҷавон ва шифо мебахшад. ва бисёр бемориҳое ҳастанд, ки онҳоро ба сабаби рӯза доштан табобат кардан мумкин аст. масалан, ба шахсе ки аз баъзе бемориҳо азият мекашад, рӯза метавонад ки кӯмак кунад. аз он ҷумла бемориҳои дилу рагҳо, астма, артрит, ихтилоли меъдаю рӯда, лӯлаҳои сурх яъне лупус, бемориҳои пӯст, диабети қанд ки аз инсулин вобаста нестанд ва бисёр бемориҳои дигар, ки мо аз номбар кардани онҳо хаста мешавем. рӯза ҳамчунин кӯмак мекунад, ки то шахс аз вобастагие, ки ба чизҳои ҳаром дорад, даст кашад. яъне чизҳои ҳароме, ки аз нигоҳи тиббӣ зараровар аст, аз қабили тамокукашӣ, вобастагӣ ба машрубот. рӯза барои даст кашидан аз ин ҳама одатҳои бад ва вобастагӣ мусоидат хоҳад кард.